имрӯз рӯзи 1 моҳи шарифи рамазон мебошад ва чун одат пешопеши фарорасии моҳи шарифи рамазон сару садоҳо ва шикоятҳо зиёд мешавад ки нархи маҳсулоти ниёзи мардум боло рафтааст. маҳз ба ҳамин хотир мо ба бозори Меҳргон омадем то бифаҳмем ва муайян намоем ки нархи кадом маҳсулоти ниёзи мардум боло рафтааст. айни ҳол 13 апрел нархи як халта орди 50 килограммаи навъи якум 230 сомонӣ то 250 сомониро ташкил медиҳад. нархи 1 литр равған бошад 23 сомонӣ мебошад ва арзиши равғани 5 литра бошад 112 сомонӣ аст. 1 килограмм гӯшт 55 сомонӣ, 1 килограмм картошка 5 сомонӣ, 1 килограмм пиёз 3 сомониву 30 дирам, 1 килограмм сабзӣ 4 сомонӣ, 1 килограмм карам 7 сомонӣ, 1 килограмм помидор 23 сомонӣ, 1 килограмм бодринг 13 сомонӣ, 1 килограмм гӯшти мурғ 28 сомонӣ, 1 дона тухм 1 сомонӣ, 1 килограмм шалғам 10 сомонӣ, 1 килограмм лӯбиё 16 сомонӣ, 1 килограмм нахуд аз 10 то 16 сомонӣ, 1 килограмм наск 13 сомонӣ, 1 килограмм биринҷ аз 10 то 20 сомонӣ, 1 килограмм гречка 15 сомонӣ, 1 килограмм приловка 8 сомонӣ, 1 килограмм макарон 10 сомонӣ, 1 килограмм мош 16 сомонӣ, 1 килограмм чойи қоқ аз 29 то 100 сомонӣ, 1 килограмм қанди сафед 12 сомонӣ, 1 килограмм шакар 10 сомонӣ, 1 килограмм боимҷон 30 сомонӣ, 1 килограмм набот 15 сомонӣ, 1 килограмм чака 15 сомонӣ, 1 килограмм лаблабу 10 сомонӣ, 1 килограмм гулкарам 10 сомонӣ ва 1 килограмм қаламфури булғорӣ 50-55 сомониро ташкил медиҳад.